соли 1992 бори нахуст дар вилоят шуъбаи хун ташкил шуд ки дорои 8 коргар буда шуъба ба маркази мукаммали хун табдил дода шуд. бо дастгирии сиёсати инсонпарваронаи роҳбарияти олии кишвар маҳз дар замони соҳибистиқлолӣ дар баробари шаҳрҳои хуҷанду бохтар ва кӯлоб бори нахуст филиали муассисаи давлатии маркази ҷумҳуриявии илмии хун дар шаҳри хоруғ мавриди истифода қарор гирифт. марказ дорои 15 утоқи барҳаво ва муҷаҳҳаз бо таҷҳизоти ҳозиразамони тиббӣ барои нигаҳдории хун, 3 ташхисгоҳ, ҳуҷраи муоинаи донорон ва утоқи коркарди хун иборат аст. ҳама ҳуҷраҳо бо мебел ва дигар шароити лозимаи корӣ муҳайё мебошад. имрӯзҳо дар филиали муассисаи давлатии маркази ҷумҳуриявии илмии хун дар шаҳри хоруғи вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон 20 нафар кормандони соҳаи тандурустӣ кору фаъолият менамоянд. пеш мо фақат як шуъба доштем, ҳозир як марказ аст ки яъне ин метавонад ҳамавақт пайваста бо донору фаъолият намуда, хунро захира намуда, яъне сари вақт мо метавонем дастраси беморон ва дастраси муассисаҳои сатҳи ноҳияӣ таъмин намоем. иттилоъ дода шуд ки барои таъмиру таҷдиди биноии марказ 578 000 сомонӣ аз ҳисоби маблағҳои вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ ихтисос дода шуда бо маблағи беш аз 700 000 сомонӣ таҷҳизоту лавозимоти корӣ барои ҳуҷраҳои кормандон харидорӣ шудааст. бартарияти маркази номбурда дар он аст ки бо низоми ягонаи иттилоотии ҷумҳуриявӣ пайваст буда фаъолияти кормандонро аз пойтахт назорат менамоянд. ин системае ки мо ҳозир кор мекунем тариқи интернет бо ҳамаи вилоятҳо пайваст аст. донаре ки дар шаҳри хоруғ хун меспорад метавонанд вайро дар вилояти Суғд ё вилояти Хатлон ё дар маркази хуни шаҳри Душанбе метавонанд вайро дарёфт кунанд. зикр шуд ки марказ имконият медиҳад ки муассисаҳои соҳаи тандурустии вилоятро бо ҷузъиёти хун дар ҷараёни ҷарроҳиҳои вазнин таъмин намояд. бинобар сабаби набудани чунин марказ ва таҷҳизоти ҳозиразамон аксарият амалиёти ҷарроҳӣ дар пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе бинобар сабаби норасоии хун гузаронида мешуд. бо мавриди баҳрабардорӣ қарор додани филиали муассисаи давлатии маркази ҷумҳуриявии илмии хун дар маркази маъмурии вилоят шаҳри хоруғ як рӯйдоди муҳими таърихӣ буда кормандони соҳаи тандурустӣ метавонанд ҷарроҳиҳои вазнинро аз ин ва баъд дар ҳудуди вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон анҷом диҳанд. марказ 20 воҳиди корӣ дорад. дар марказ мо 3 духтур дараҷаи ҳолӣ дорем ва ҳамшираҳои шавқат ки тахассус гузашта дараҷаи ҳолӣ қати корро фаъолият карда истоданд ва хушбахтона бо дастгирии вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон марказ пурра таъмин карда шуда, аз таҷҳизотҳои ҳозиразамон таъмин карда шуд ва мо ҳозир имкон дорем тамоми ҷозъаҳои хунро, тамоми соҳаҳои тандурустиро аз хун таъмин намоем бо тамоми ҷозъиятҳояшон. имрӯзҳо сокинони бомиҷаҳон аз хизматрасонии кормандони соҳаи тандурустии вилоят изҳори қаноатмандӣ менамоянд. маблағгузорӣ ба соҳаи тандурустии вилоят дар замони соҳибистиқлолии мамлакат зери таваҷҷӯҳи доимии пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор дошта, муассисаҳои соҳаи тандурустии вилоят бо дастгоҳҳои пешрафтаи тиббии ҷаҳонӣ дастрасӣ дошта ба таври шабонарӯзӣ дар хизмати мардуми вилоят қарор доранд.